палоскиҳои тозакунандаи Faberlic барои рафт кардани сиёҳиҳои болои бинӣ. биёед дар амал бибинем ки ин маҳсулот чӣ хел кор мекунад. рафтем. аввал болои биниро тар мекунем. баъд аз ин дӯстони азиз аз ҳамин пашкаи палоскиҳо як донаша мегирем. дар дохилаш 4 дона дорад. хоб ин як донаша гирифтем мо. ана кун дар болои биниамон мечаспонем ва мо ёрдам мекунад Мусоев Абубакр. дӯстони азиз мана болои бинимонро тар мекунем баъди тоза кардан. агар шумо хоҳед ки эффекти зиёд шавад бода аз ҳамин палоскиҳоро ҳам ҳамин тарафи сиёҳиша камтарак тар мекунем. хоб рафтем. Badan e'tibor qiling ki amin paloski plotna ham bo'lib bini xo'p kunadi. Барои хубташинаш ҳамин ҷоиш худаш буридаги аст специально. Хуб ина мечаспонем дар пӯст то ки ҳамон чорни точкаи нисои болои бинира хушрӯ гирад. хоб 10-15 дақиқа интизор мешавем. боз мебинед эффекташа ки чӣ хел мегирад. خب тамошобинон азиз, вақте ки шумо ин палоскиро аз бинитон гирифтанӣ мешед, ҳатман эътибор диҳед ки ҳамин аллакай худаш қоқ мешавад ва камтаршон нороҳатиро ҳис мекунед. аз 10 то 15 дақиқа ин давом мекунад. анакун биед меканем ва мебинем ки ҷа чӣ гапа. анам хеле чорни точкиёро аз болои бинимо мегирад. мо метавонем ки аз краё, яъне аз четҳо ба байн ҳамин хел палоскиро аз болои бинимон гирем. ана результат. чашмоша сахт мекушад Фирӯзён. инам хел чорни точкиёро мегирад. марамад. Диден чӣ хел кад биним тоза шид. ду се бор аллакай дигар шумо аз чорни точкиё метавонед ки тамоман халос шавед. дӯстони азиз, айни ҳол ман барои шумо як креми олии дигарро аз ширкати Faberlic пешниҳод менамоям ки ном дорад крем с моментальным осветляющим эффектом. ин крем чӣ кор мекунад? пӯсти рӯйро аз нурҳои ултрабунавши офтоб муҳофизат мекунад. тамоми доғҳое ки дар зери пӯсти рӯй пайдо шудаанд ҳамаи онҳоро нест мекунад ва ба пӯсти рӯи шумо равшанӣ мебахшад, яъне пӯсти рӯи шумо осветляющий мешавад. барои ҳамин шахсиятҳое ки мехоҳед аз ин крем истифода баред, дарҳол ба рақамҳое ки дар зери даст додаед муроҷиат намоед. мо барои шумо барои дастрас кардани ин маҳсулот ёрӣ мерасонем ва боварӣ дорам ки пас аз истифода бурдани ин маҳсулот пӯсти рӯи шумо бениҳоят сияющий ва зебою зебанда мешавад. саломат бошед. салом дӯстони азиз, фасли тирамо фаро расид ва дар фасли тирамо агар шумо аҳамият дода бошед, аз ҳамада проблемаи зиёде ки мо шумо дорем ин аст ки кафи почаи мо шумо ҳамин хел мекафад, трешина пайдо мешавад ва ман мехоҳам барои шумо якта чуда кремро аз ширкати Faberlic тавсия диҳам ки ном дорад балзам для стоп гладкии пяточки. ман шахсан худам аз ана ҳамин крем истифода мебарам. бениҳоят сифати баланд дорад. кафи пои шумо пас аз истифодабарӣ ба монанди кафи пои кӯдак мешавад, нежнияки хуб мешавад. барои ҳамин ҳатман тавсия метиҳам истифода баред ва барои заказ кардан ба рақамҳое ки дар зер ман мондагӣ ҳастам ҳатман нависед, мо барои шумо заказ карда дастрас мекунем. саломат бошед. лаззати дунё зану дандон бувад, бе зану дандон ҷаҳон зиндон бувад. дӯстони азиз, барои шумо ман мехоҳам ки яке аз олитарину беназиртарин зубная пастаҳоро аз ширкати Faberlic тавсия диҳам. ин зубная пастаҳо чӣ кор мекунанд? инҳо барои одамоне ҳастанд ки мехоҳанд ки тамоми намуди бемориҳо аз дандонашон рад шавад, яъне дандонҳояшон аввалин дараҷа солим бошад. дуюм, ин шахсиятҳо мехоҳанд ки ҳангоми табассум кардан табассуми ҷилодор дошта бошанд, яъне дандонҳошон ялт кунад. ва сеюм, ин шахсиятҳо мехоҳанд ки дандонҳои сафед дошта бошанд ва даҳонашон доим запахи хуб кунад ва свежи боқӣ монад. барои шумо дӯстони азиз ман тавсия метиҳам зубнаҳои пастаи Faberlic ки мана зубнаи пастаи сафедкунанда аст. асос дандонҳоро сафед мекунад ва дуюмаш ин консентрированая зубная паста аст. тамоми проблемое ки дар боло ман гуфтам, ҳамаи ҳамин проблемаҳоро ин зубная паста ҳал мекунанд ва боз як плюси калоне ки ин отбеливающая консентрированная зубная паста дорад дар он аст ки ҷавоби сетара метиҳад. барое ки консентрирование аст, камака гирифта истифода мебаред, эффекти калон дорад. кодоша дар болои ана ҳамин экран ман мондагӣ ҳастам, метавонед заказ кунед ва барои фармоиш додан метавонед ки ба рақамҳое ки ман дар экран мондам ба мо муроҷиат намоед. муваффақият.